5 تا фразае ки қадди боду ҳаво барои бачаҳои муҳоҷир лозим аст. Видеоро сахранид, лайк, комментария гӯш мекунед. I need a SIM card. Такрор кун. I need a SIM card. Мада SIM карта дар кора. Худо накунад. Хоб, call the ambulance. Call the ambulance. Ёри таҷлира занг бизан. Call the police. Call the police. Милисара занг бизан. Балниса мерен, яъне ки беморхона мерен, мегӯен ки I need a doctor. ма бояд духтура бибинем, яъне ки ба ман духтур лозим аст. Хоб, агар ягон аъзои баданро дард кунад, мисол сар дард кунад, проблемаи сардардӣ дорем, мегӯем ки my head hurts. Hurts дард кардан мешавад. ё ин ки my heart hurts, дилм дард мекунад. Намедонам, my leg hurts, пом дард мекунад. Ахале биррас мехонад, кушуд успед намекунад, буфаҳмиш. Дар ин ҳолат мегӯи ки sorry, can you speak a little slower? Can you speak a little slower? Метавонӣ ки камтар остатар гап занед. Такрор кун. Can you speak a little slower? Шумо англиситон камтар сустар аст. Дар ин ҳолат мегӯем ки excuse me, my English is very basic. Can you repeat that please? Англисим камтар сустар. Метавонед такрор кунед. ҳатман подписатсия мекунед то ин ки видеоҳои мо айлентаи шумо дур нашаванд.